салом дӯстон, фикр мекунам ҳамагон рақобати Нурло Алиевро аз ибтидо то ба охир тамошо кардед ва натиҷаро низ медонед. Мақсади ин видео дар он аст ки пас аз анҷоми набард гуфтугӯ миёни Майкл Дэвис ва уқоби тоҷик ба миён омад ва суханҳое аз ҷониби варзишгари амрикоӣ садо дод ки ғайриинсонианд. Албатта фаҳмидан мумкин аст ин пас аз мағлубият ҳамагон як алам, як ғам дар дили ӯ ҷой мегирад ва намедонад чӣ гуна ҳамон таассуроти худро яъне ки пешкаш карда бошад. Вале бибинед ки Нурло Алиев чӣ гуна сабуриро пеша мекунад ва дар ҷавоб чӣ мегӯяд. Да я не устал. Ты же только боролся, это Ты сильный, ты потрясающий, но будь бойцом, бро. Брат, моя страна на 93% это горы. Приезжай, тебе понравится. Хорошо, хорошо, я с радостью. Спасибо, с радостью. мо пештар аз ин набард як сухане карда будем ки Нурло на танҳо бо қувваи бозу, балки қувваи ақл низ метавонад бар ҳамаи рақибон ғалаба карда бошад. Ин гуфтаҳо дар ин набард амалӣ гашт ва мо бовар дорем ки Нурло он иштибоҳе ки Ҳабиб Нурмагомедов пас аз набард бар муқобили Конор Макгрегор кард, ӯ ин иштибоҳро намекунад ва бо чунин хислат, бо чунин оромӣ ва бо чунин рафтору кирдор метавонад намунаи ибрати тамоми варзишгарони ҷаҳон бигардад.